ҷашни сада дар шаҳри Турсунзода бо риояи суннатҳои аҷдодӣ ва шукӯҳу шаомати зиёд таҷлил карда шуд. Макони баргузории чорабинӣ бахшида ба ҷашни сада, ки назди Кохи Дӯстӣ интихоб гардида буд, қабои хос ба расму оини мардумиро дошт. дар ин чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, кормандони корхонаву ташкилот ва доираи васеи сокинон, хоса деҳқонон иштирок доштанд. намоиши дастовардҳои сокинони шаҳри Турсунзода, фарогирии маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва анвои гуногуни хӯрокҳои миллӣ аз маҳсулоти кишоварзӣ омодашаванда буд. маҳсулоте ки дар ин намоишгоҳ ба мараз гузошта шуда буд, аз фаровонӣ ва заҳмати содиқонаву софдилонаи мардуми заҳматкашу меҳнатдӯсти шаҳри Турсунзода дарак медод. ба ҳунару маҳорати сокинони шаҳр, ки номгӯи гуногуни маҳсулоти кишоварзиро тайёр ва пешкаш намуда буданд, аз тарафи иштирокдорон баҳои баланд дода шуд. ҷашни сада ки яке аз ҷашнҳои қадимаи халқи тоҷик аст, имрӯз дар саросари кишвар бо як шукӯҳу шаомат таҷлил карда мешавад. дар баробари дигар шаҳру навоҳии ҷумҳурии азизамон, имрӯз дар шаҳри Турсунзода мардум бо эҳсоси баланди арҷгузорӣ ба суннатҳои бостонӣ ба таҷлили ҷашни сада баромаданд. ва чун сада аввалин муждаи баҳор ва омодагии деҳқон ба кишту кор аст, имрӯз кишоварзони шаҳри Турсунзода бар намоишгоҳ техника ва олатҳои кишоварзиро барода, инчунин маҳсули дасти ранҷи деҳқонро ба намоиш гузоштаанд. дар ин радиф дигар корхонаву ташкилотҳо маҳсулоти истеҳсолкардаи худро ба намоиш гузошта, ҷиҳати дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани ин ҷашни мардумӣ тамоми кӯшиши хайрати худро равона намуданд. дар охири чорабинӣ аз тарафи хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва кормандони шуъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода ба ҳозирин шеъру тарона, рақсҳои ҷолиб, суруду мусиқии дилнавоз ва саҳнаҳои ҷолиб намоиш дода шуд.